ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Инак барои шумо 5 сар моли майда пешниҳод мекунем. Тамошо кунед дӯстони азиз. анаи буз буғузи наздикай, анаи такача кативну бузича бачаи инаи калан пешина зоидагишай мақсад дафъаи пешина зоида будак. анаи ҳози боша инаи бузи майдака зоидагиай. анаи қашқа боша и буғузи наздик дери дер то 1 ҳафтаро мезоидагӣ ҳастай. нашоти саломатишон, хурданшон ҳама тарафа соҳибуш мега кафолат метиҳум. ҳама тарафа иншоалло созан, ҳушоракан, молу молои деҳқонӣ мақсад худияй худшай. ин моло қарор дорад дар Ленинский район. биёен ай пеш бибинен дӯстони азиз, занг бизанен, биёен ай пеш бибинен, маслиҳат кунен, маъқул кунен, бигирен барен. иншоалло молои хуб ҳастанд. нашоти нарху навошон андар якдигар ҳамаша мега 5500 сомон. бо ягон сумаки дигаам ягон харидори хуб боша арзон мекунам. дастафкаш боша, дастафкаш гирди ваноҳои худмон боша мега аз ҳисоби худмон дастафка мекунам. дуртарак боша бо маслиҳат мекунем. иншоалло мушкилӣ намешавад. дастафкаш мега боқӣ дар амони худо бошед дӯстони азиз. дар канали мо меҳмон бошед. обуна шуданро фаромӯш накунед ва аз наворҳои нав ба нави мо бехабар намонед. шахсе мебошад ки моли фурӯшӣ дошта бошад, дар канали мо муроҷиат кунед. иншоалло дар муддати кӯтоҳ навор карда пешниҳод мекунем. иншоалло зуд ба савдо меравад. номерои соҳиби моло мемонам. зангшон бизанед. иншоалло гирем барен. хайр дӯстони азиз, то наворҳои оянда дар амони худо бошед.